масҷиди марказии шаҳри Хуҷанд. намозгузорон субҳи 21 апрел барои адои намози фитр ин ҷо омаданд. пас аз намоз сокинон тибқи анъана ба манзилҳои пайвандону дӯстони азодорашон рафта ба ҳаққи гузаштагон дуо мекунанд. дар манотиқи дигари кишвар ба мисли Кӯлоб низ фазои идонаро дидан мумкин аст. Фаридун Холов ҳоло дар Душанбе аст, вале барои фотиҳахонӣ ба деҳааш рафта нест. мо аслан аз деҳа ки ҳастем, баъди иди ҳар бор мақсад ба деҳа ният дорем ки мақсад деҳа рафта сари манзил ҳаққа гузаштаги падару модар дуои фотиҳа кунем. ба фарқ аз рӯзҳои дигар имрӯз кӯчаҳои Душанбе камодам аст. маъмулан дар арафаи идҳо бархе сокинон берун аз маркази шаҳр назди хонаводаҳои худ мераванд. сокинон аз болоравии нархҳо дар бозорҳо шикоят мекунанд ва мегӯянд тавони хариди ҳама чизро надоранд. вале Хуршед Шокиров роҳи ҳалро дар таҳияи суфраи хурд ёфтааст. мисол мевагӣ қимат буд, албатта мевагӣ ҳам маҳсулоти худмон барои чӣ қимат мекунам ман намефаҳмам. аз ҳамаш камтар гифтам ки зеби дастархон шавад. имсол моҳи Рамазон дар Тоҷикистон рӯзи 23 март оғоз шуда буд. дар рӯзи иди Рамазон солҳо боз дар Тоҷикистон истироҳати расмӣ эълон мешавад. дар ин рӯз сокинон барои адои намоз ба масҷид рафта, сипас барои зиёрати қабри гузаштагону аёдати хешутабор мераванд.